Салом, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Умедворам, ки ҳаматон хуб ҳастем, тансиҳат ҳастем. Хуш омадем ба канали оилавии мо, ба канали Дунёи Сабо. Худо ба шукр, ки мо ҳам хубему, нағз ҳастем. Имрӯза влоги мо сар мекунем аз берун, аз муҳаммаҷонам ҳозир буду мактабда мондиму, ай мактаб баргаштам. ҳозирам хел рафтаистам ба тарафи хона. Хостам камтар амиҷа ба шумо суҳбат кунам. Инам хел чӣ хел мебинен. Имрӯз мо да саҳар вабше имрӯз мо да рӯзи хуб, ҳавои софай, значит имрӯз гарм меша. Ҳама ҷо хазонрезӣ, ҳавои тирамоҳ, баргузард дистиян, тирамоҳи зарин мегӯянд ку. Манам хел бо як-ду ҳафта пас нами дарахтое ки дидестен аҷоиб буд, ҳамашам хел ба дараҷаиш зард мешаванд. ҳаме хел аҷоиб хушрӯ меша ҳами тараф. Иншолло бо ман навор мекунем, нишон метиҳам. Хела мада маъқул айда. Ман вабше худам нағз мебинам, ки ҳами хел табиата вай кунамда, наблюдат карданша ман дӯст медорам. Ман ҳис мекунам ҳам хеле чизора. Мумкин ки яхе одам хай аҳамият наметиҳад, лекин ман нестам. Нигоҳ кунед, хай чӣ хел хушрӯ, дарахтҳо ҳама золотисте шудагиянд. Ман дар инҷа ба шумо як савол шудагӣ буд, ки дар бораи садик камтар гап занем. Мехоҳам камтар дар бораи садик гап занам. Якмуш ки мо оилаи многодетнием, садик да мондан кӯдакода мо очерат истодагӣ нестем. ҳамаи документҳомона ҷамъ карда, управада бурда меспорем, заявление менависем. Баъд мо бояд қайд кунем, ки кадом садикода монда масалан удобнее. Ман дута садика вай кардам, қайд кардам, ки соай ҳардуш кадомеш ки шава. 2 ҳафта пас мода занг задам, гуфтанд, ки кӯдакҳоро қабул карданд, кадом садика гуфтан. Тамом, мо хел тайёр шудему, садик рафт, кӯдакҳоро садик бурдем. Ай хотирам набурояд, управада ҳатман агар ки квартира снимат кунем, ай соҳиби хона договор дар кор мешавад. Дар ин ҷа дӯстони азиз, имрӯз худаш як рӯзи даводав, як рӯзи пишти ҳами документҳо, пишти ҳами кӯдакҳо бугем даводав. ҳозир ман ҳами 5 саҳифа амҷада вай документ додагиянд, заявление вай ман пур кардам. қафошда мебинед справка, ай педиатр гирифтам, поликлиника рафтам. Амиро ҳамаша ҷамъ кардам. ҳозир бояд ҷои гуфтагӣ шонда бурда тиём. Рости гап ҳами мактабу беҳади бад ғам додистиянд, беҳад. Ам хел монда кардам, уже рости гап монда шудам. Ай ҳами даводави пушти кӯдакҳо. Ҳар рӯз ҳами хел ягон рӯзе нест, ки ман наравам, ягон хел заявление дасти мада натиҳанд. Гир фалон ҷо бар, дигар ҷо бар, ису ҳам хелида. Хулас, масъалаи садик, дӯстони азиз, масъалаи садик то ан вақте ки уже гуфтанд, ки кӯдакҳо тайёр фалон садик да уже қабул карданд, мо чӣ кор кардем? Мо бояд ки духтур гузарем. Ҳами ҳамаи дасмотрро мегзарем, кадом духтуро ҳамаша метиҳанд. Ҳамаша ки гузаштем, тамом, уже метавонем ки садик равем. Мо ки многодетни оилаем, мода льгота вуҷуд дорад. Льгота барои многодетниҳо 100%, яъне ки мо пул наметаем садик дам. Фақат хаям хел масалан як солда як бор родительский комитет ташкил мекунанд, баъд пул ҷамъ мекунанд барои праздникошону, барои зодрӯзу, масалан барои соли наву и так далее. Инам хеле ана агар ки масалан
масалан мать одиночка бошӣ, масалан шавҳар надошта бошӣ, ЗАГС надошта бошӣ, хеле момента льгота ҳастай, льготаи 50%, ҳамон маблағи садика нимша метӣ. Инам хеле дӯстони азиз, бо чӣ ҳамиқа гап, ҳамихел қоидаҳо дора. Садикошон бениҳоят хубай, кӯдакои мада маъқулай. Дигарора намедонам, кӯдакои мада хела маъқулай, бисёр чизора ёд гирифтагиан садикда. Хай менависанд, мехонанд, шеъра зиёд мекунанд, мекашанд, пластилин лепид мекунанд. Нағзай кӯдако садикда фикр мекунам, ки все равно развиваться мекунанд. Кӯдакои калонтарон садикои Тоҷикистон мерафтанд. Ҳозир намедонам садикои Тоҷикистон чӣ хелай. ҳамон вақти ино 2004, 5, 6, 7, 8 анаму соло садикои нағз набуд. Кӯдакора нағз нигоҳ намекарданд. Рости гап ма 1-2 моҳ бурдагим кӯдакора, дигар набурдум садики Тоҷикистон, барои чӣ ки кӯдакора нағз нигоҳ намекарданд. Дӯстони азиз, мо ҳозир дар магазини Fix Price камтарам шумода навор кардастам. Мо инҷа омадем барои китоб ҳамроҳи духтарчам. Барои духтарчам хостем китоб харем. Вақташда хела китобхонира нағз медид. Ҳозир чота китобхонира партофтай. Ма бо замечание кардумша ки барои чӣ намехонӣ? Мегам ада китоба харидатиен, ман мехонам. Барам қа омадем инҷа ҳозир манам мёра нигоҳ кардастем чӣ хел китоб бошанд, маку намедонам. Ай худаш ягон хел выбор кунаву ягонта мегирем насиб. Хел гуфтанд ки Fix Price да ва яй ҳаста китобҳои ай созану ва қимат нестанд. 99 рубли вообще барои китоб арзона. ҳастаи магазинҳои книжни уҷада беҳад китобо қимата 1000-2000. мо хеле китобҳои 2000-да хариданда мо рости гап шароит надорем. хелиёли ҳозир 18 хелиёша хондан гирам. Да иҷа камтар моиш средство тамошо кардастам. иҷа чашм ғалтид порошок миф да 27 рубл вообще арзон. он рӯз ма гирифта будам ай лента 47 рубли. точно ҳам хеле миф. инам хеле дӯстони азиз, соли бо дар пеши хонамон пеши пятёрочкада як книжный магазин кушодагиан. бо насиб уҷа мерем, уҷа мебинем ки уҷа чӣ хеле китобо ҳастай. иҷа боша носки ҳар намуд колготкию. короче иҷа намефаҳмед чи ама аралашам хел полкада. حسرت دیدار تو ای مادر من میکند دلگیر و دلگیر. бутилка чой хушрӯ барои кӯдакҳо барои мактаб даво мебаранд. да инҷа боша салатницаҳои хушрӯбча будай ва судаи сафеда нағз мебинам. тарелка чой хушрӯ ва қадарам қиматам нестанд. хеле сиёҳ шо косаҳои сиёҳ тарелкаш кати
اینجا باشه کمتر همه جای شیرینیشانی رو داره. راستش ای فیکس پرایس همه چیزی میخوردنی ریت که میگیرم یگون با نرخ گرفتگی نیستم بسیار یگون سوق گرفتگی ممکن من خیلی چیزاشونا نگرفتم نمیدونم چه خیلی خیلی ممکن که یگون خیلی کنفیت میگیریم یگون خیلی کنفیت های ژلاتینی حسرت دیدار تو ای دهی من میکنه دلگیر و دلگیر به وطن نیست غریبه که کند یاد وطن در وطن بوده دوستانی عزیز ما باشه گشتیم همه کارمون نبود کردیم магазини фикс прайс як дочи гирифтем و هم خیلی با پتی خانه آمدن در کمتر انگور گرفتم ما جوی انگور بینم میما گذاشته نمیتونم به حد ناز میبینم میوه دوست داشتم انگوره هم خیلی یکتا و گرفتیم لاتای پول منوایش کنده نمیقفه پشتش نمی خیلی کتابورا گرفتیم واتنی دیس گرفتیم بعد اینجا خیلی که گفتم کمتر شیرینی کنفیت‌های ژلاتینی برای کودک‌ها کیسه‌هاشون دا میاندازم مکتب دا میخرن شکلاتنی نمی‌بینم خیلی барбарису بعد ژلاتینی که یگونشون چرکی نکنن اینجا باشم ما کمتر هم خیلی алфот кадистам барои бегони якта шурбоча каданиём